як муаллими собиқадори суғдӣ замони муноқиша бо омӯзгори ҷавоне дар мактаб ба сӯи мушт кашида чашмашро кафондааст. лоиқ тӯйчиев муаллими як чашмаш аз зарби ҳамкораш нобино шудаи мактаби рақами 50 ноҳияи Деваштич ҳоло дар бемористони вилоятӣ дар Хуҷанд бистарӣ аст. тӯйчиевро ҳамкоронаш рӯзи 1 май дар ҳоле ки чашми чапаш кафидаву хуншор буд ба бемористон оварданд. Русишме ина тупая травма мегӯянд вобаста ба он ки бо предмете ки дар ҳамон зарба хӯрдааст чашм вай предмети тез набуд, бурро набуд, предмете ки кунд буд. аз захми кунд чашм кафидагӣ. ин хел чашми вазбин барои биноиш якон хел шанс надорад. мехоҳам ҳамин тибқи ҳамин қонунгузориҳое ки Тоҷикистон ба амал мекунад, тибқи ҳамин қонунгузориҳо ва ба ҳамин ҷароҳате ки ба ман расонд, ҳамин ҷароҳате ки ман мисол дар ҳамин айни ҷавони аллакай ин ҷароҳат гирифтам, тибқи ҳамин қонунгузориҳо ба ҷавобгарӣ кашида шавад. лоиқ тӯйчиев нақл кард ки ба чашми ҳамкасбаш Бурҳон Ҳидоятов омӯзгори фанни забон ва адабиёти мактаби рақами 50 деҳаи қалъаи Дӯстии ноҳияи Деваштич мушт кашид. муноқишаву ҷанҷоли муаллимон дар саҳни мактаб вақти танаффус дар назди 6-7 муаллими дигар рух дод. принтери мактаб хира мебаровардаст. ман мехеле гуфтам ҳамин ягон одами намефаҳмидӣ ҳамин принтера вай кардагӣ расидагӣ вайрон шудагӣ ҳамин гапа гуфтам ба иззати нафси вай расидагӣ. ба иззати нафси ки Ҳидоятов Бурҳон он кас ҳам муаллим аст. муаллим ва омӯзгори ҳамин муассиса аз фанни забон адабиёт дарс медиҳад. дар мактаби рақами 50 ба радиои Озодӣ гуфтанд ки ба ҷанҷоли байни муаллимон сахт гапии Тӯйчиев сабаб шуд. ба қавли мудири мактаб Тӯйчиев дар ҳаққи ҳамкасбаш Бурҳон Ҳидоятов як дашноми русиро ба забон гирифт ва баъди мазаммати омӯзгор онро дубора такрор кард. лоиқ Тӯйчиев мегӯяд байни онҳо қаблан ягон хусумату бадбинӣ вуҷуд надошт. Бурҳон Ҳидоятов ҳудуди 30 сол собиқаи кории муаллимӣ дошта ба лоиқ Тӯйчиев низ замоне дарс додааст. Тӯйчиев 2 сол пеш хатми донишгоҳ карда 1 сол боз ба ҳайси омӯзгори фанни технологияи иттилоотӣ кор мекард. ӯ мегӯяд оиладор ва соҳиби 2 фарзанд аст, яке 2 солаву дуюми 2 моҳа. дар шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Деваштич ба радиои Озодӣ гуфтанд ки муаллим Бурҳон Ҳидоятов дар боздоштгоҳи нигаҳдории муваққатии шаҳри Истарафшан қарор дорад. маҳкумот таҳқиқи аввалияи қазияро тақрибан ба анҷом расониданд ва алайҳи ӯ бо иттиҳоми қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатии ҳамкасбаш вақти фаъолияти хизматӣ парванда боз шудааст.